салом алейкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. имрӯзам дарвозаи корвони нулевои дарвоза прамоимен то ахирша меоен. ё бибинед хел ранги вентилятор бори материала чӣ хел дизайн задастам. на марҳамат нархи ё 250 сомон. нархшон 250 сомон ай. на марҳамат бибинед. сангаш сваровския ёки чӣ? Салатви хамилён. Не, сангша мегӯм. Не сваровски нест. И чӣ? Хамилёна? Салатви. Сафеди салати хамилён охӯя? Хамилён. Ина марҳамат ин новинкое ки имрӯз бозор баромадагие. ина марҳамат бибинед шумо. ҳамаи чизои новинкаро имрӯз мо барои шумо намоиш метиҳем. шумо тамошо кунед. фақат пешаи тамошо кардан як лайк мемонед. вақте ки лайк монден ҳамин чиза бо дигарон дида метонистанд дастан. барои ҳамин лайки шумо даркора фаромӯшиш накунед. пешаи тамошо кардан мемира як медам камтара ҳамин ҳамаш 250 сомон. анаиш ранги атлас бурия атласи фасон е сангошон ҳамаш камтар духтарактар нест. ина ё маркои навшонаево зур бурмадаст. ина марҳама ами чӣ новинкаи дар бозор ҳаст. ина барои шумо якта якта намоиш метиҳем. иш камтарак апчук рафтагия амира атласишам ҳастаго. инҷода бо ҳаст дига хелтараш. ина дига хелтараш мо ана инҷода ҳаста. мо барои ҷо сиёмка кардам барое ки сангош оригиналам. сангош оригиналай мисол сваровски қати арара карда наметаван. ами агар то кор накунӣ намефаҳмӣ санга намефаҳмӣ. бисёртон дар бораи ҳамин санг гап задистем ки чи ба уҷада арзонай 10 сом 20 сомон бо иҷада хеле арзон нестай. баъд нисбат барои сангшай қиматиш кантарак қимату 50 сомон қимат буданаш айҳисоби качествои санг мешава. баъд айҳисоби бисёр задани санг нигах ки чӣ хел бисёр мезана нигах. ира бин то болора сангай. ай материалот чиам брат? ина ё бамбукая? бамбуко чандиян? 280 сомон бамбукуш. ҳарир меган ку ҳарир. ина ё ҳариро 280 сомон ва ё 250 сомон. зуришонда гап нест. ай и дукон дар бари дукони акай одинашо ай прамой мен рост меоен. ҳамин дуконам меоен. иам ҳарирай ака? инаи 250 сомон. зури дукон дар чие ки ҳам қахшру чикадагиам чиндагиам сера бинед меҳнат кардагиам. нигах кунед ранги чӣ бори хоначиҳошон чӣ хел зур кардагӣ порядка метонед хушру тамошо карда вибртона карда метонед. як хел ҷодаи хеле мондагӣ нестан. бисёри ҷода. и ҳарирай ака? ака ҳарирош 280 сомон дубайскиёш тозаш 250 сомон. инаи материал ай киртай тайёр нест. нехе нигах кардан ки мегӯ ки кирта ори кардагишам 250 сомон. як намуд печондагиам ки мегӯи киртае. агар не кирта нест материалай да маникен печондагиам барои фасон кунед. инамиам кирта нест. иам маникен дазагия материал. обшикинози камтар айдур бигирем шумо фасонишона мебинед. яки чанд қахшру мондагиан материало неам 250 сомон. ҳамира нигах кунед. баъд бисёртон мегӯянд ки як ҷода мо рафтем 280 дидем. ина материала ҳозе ки шумо дидестем ё 200 сомаш ҳам ҳастай. яъне ки 200 сомаш санги сваровски қати мешавад. 250 сомонаш мешавад санги хамилён қати бо мешава ҳамин материал. ҳамин гил да ҳарир загиай материалиш дигай 300 сомон 280 сомон ахирша метам. значит фарқият ҳамин савол снимат шава камтара хубтар мешава.
حریرش 280 سومان، دیگه ماتریالش 250 سومان. سنگ تازه خمیلیون قدی. بخی سربلند عبود باشین. کسی که در کانال ابونه شدگی نیست ابونه شود. کسی که ابونه شدگی یا لایک کنه ویدیو را با دیگران تقسیم کنه.